2004 году, когда я устроился в пожарную охрану, соли 2004 ба хадамоти оташнишонӣ ба кор даромадам ва соли 2006 раҳбари хадамот ваъда дод ки агар зан бигирам президент хона медиҳад. раҳбари хадамот маро зан дод ва ба ноҳияи рӯдакӣ фиристод. он ҷо кор ва зиндагӣ кардам. ба зани ман ваъда доданд ки баъд аз як ҳафта президент хона медиҳад, аммо ин ваъда иҷро нашуд. после этого я узнал то, что дом, который был на мое имя, баъдтар фаҳмидам ки хонае ки ба номи ман буд бо роҳи шиносбозӣ ба дигар нафар доданд. ман ба прокуратураи генералӣ оиди ин масъала муроҷиат кардам, аммо касе маро нашунид. раҳбари хадамоти оташнишонӣ омада гуфт ки агар ин корро намекардам маро аз вазифаам озод мекарданд. я сам в Дедомовске вырос в детском доме. ман дар хонаи кӯдакони ноҳияи Абдурахмони Ҷомӣ бепадар ва модар калон шудам. ҳоло 2 фарзанд, 1 духтар ва 1 писар дорам ва феълан дар хонаи хушдоманам зиндагӣ мекунам. на хона ва на замин дорам. аз ҳукумат хоҳиш менамоям он хонае ки ба номи ман буду ба дигар нафар доданд баргардонанд. Я 13 лет также работал в военной структуре. аз хадамоти оташнишонӣ сар карда то гвардияи миллию вазорати адлия 13 сол дар мақомоти қудратӣ кор кардам, аммо бо сабаби беморӣ маро ба кор нагирифтанд. ҳарчанд кӯшиш кардам ки маро ба кор гиранд ва ё ҳадди аққал ба нафақа бароранд, аммо бенатиҷа буд. барои ҳамин як хоҳиши дигари ман аз ҳукумати Тоҷикистон ин аст ки маро ба кори қаблиам баргардонанд ва ё барои ба нафақа баромадан кӯмак расонанд. Прошу вас, если сможете, помогите или пенсию, или дальше восстановиться на военную работу.